хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 5 декабр дар Паём ТВ. Барои рушди иқтисоди Тоҷикистон то соли 2026 Бонки Авроосиёи рушд ҳудуди $150 миллион пул медиҳад. Гуфта мешавад, ҳаҷми бештари сармоягузориҳои Бонки Авроосиёи рушд дар ҷумҳурӣ ба таъмини амнияти озуқаворӣ ва диверсификатсияи саноат равона карда мешавад. Дар доираи диверсификатсияи саноат, рушди бахши хусусӣ ва соҳибкорӣ тавассути мусоидат ба таъсис ва рушди корхонаҳои истеҳсолӣ дар кишвар пешбинӣ шудааст. Самти дигари муҳимтарини ҳамкорӣ ин мусоидат ба таъмини амнияти энергетикии кишвар мебошад. Он маблағгузории лоиҳаҳои хурди гидроэнергетикӣ ва офтобӣ, бунёди иншооти нав ва аз навсозии иншооти мавҷудаи энергетикиро пешбинӣ мекунад. Ёдовар мешавем, ки ҳафтаи гузашта Бонки Осиёи рушд ва 3 ширкати тоҷикӣ дар Душанбе ба маблағи умумии $6 миллион созишномаи молиявӣ ба имзо расониданд, ки лоиҳаҳои бахшҳои саноат, кишоварзӣ, хизматрасонӣ ва тиҷоратиро дар бар мегиранд. Бонки Осиёи рушд ҳамчунин масъалаи маблағгузории як қатор тарҳҳои энержӣ дар Тоҷикистон аз ҷумла нерӯгоҳи Роғунро меомӯзад. Сухан аз имкони маблағгузории 2 лоиҳаи сохтмони нерӯгоҳҳои миёна дар дарёи Зарафшон ва нерӯгоҳи барқии обии Роғун дар дарёи Вахш меравад. шаҳрвандони Афғонистон нисбат ба афзоиши қимати маводи ғизоӣ эътироз карданд. Ба гузориши радио Тоҷикии Садои Хӯросон, мардуми Афғонистон дар шаҳрҳои мухталиф аз ҷумла Кобул, пойтахти ин кишвар, дар хусуси афзоиши қимати маводи ғизоӣ аз ҷумла гӯшт ва тухми мурғ шикоят доранд. Мардуми Афғонистон мегӯянд, баҳои тухми мурғ ва гӯшти мурғ дар бозорҳои пойтахт то 50% афзоиш ёфтааст. Бар асоси ин гузориш, як қуттии тухми мурғ аз 200 афғонӣ ба 300 афғонӣ афзоиш ёфтааст. Афғонистон бештар гӯшт ва тухми мурғро аз Покистон, Эрон, Қазоқистон ва Узбекистон ворид мекунад. нархи арз. Бонки Миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 5 декабр эълон кард. Тибқи нишондоди Бонки Миллии Тоҷикистон, арзиши 100 рубли русия барои имрӯз 16 сомониву 15 дирам аст. Ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1021 сомонӣ арзёбӣ кардааст. Бонки Миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1076 сомониву 13 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1797.91 муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad Futures London $85.75 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightweight Grad Oil New York $80.15 муомила шуд.